Ассалому алейкум ва rahmatullohi ва баракатуҳ. Бародаро, барои права алиш кардан замин права тоҷикӣ на урусӣ на российский. Мо айни ҳол дашт. Ассалому алейкум. Ҳама каса хубен тенҷем бародарҷоно. Ана нигоҳ кунед. Инами коримонам хеле. Инами Красногорская, Илинский район, Илинский посёлок. Инамҷада хок партои. Ана бародарҷонои ман ки бошед ҳозир ҳамин як информация омага дар бораи правои ки тоҷикиро алиш мекунанд, правои мошина гайда, правои российский мекунанд. Ҳамун шаҳрвандое ки гражданин Россия вид на жительство доранд, шумо метавонед бародарон правои тоҷикиро дар любой гаи биранд, дар любой гаи не, дар ҳамун гаие ки ба место регистрация, ба место прописка. Ана ҳамҷода мерай метавонед алиш кунед. Инам хеле ана маълумот ҳаста, ҳозир видеоша мемонад чиқар бачаҳо рафтан гирифтан, ана мехиран ҳамиё биред, шумо ҳам бигиред ғайрат кунед. Ягон ҷои чиш нест, қииниш нест. Ана видеоро тамошо кунед, баъд гап мезанем давомша. Каста права экскаваторчик дар кора ман ама номрои телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунад, чиқар мебинед мо ҷода ми кормо хокпартоия. Ина марҳамат замза автобус бепул ай Москва мебарад меорад. Шаҳри Псков, дар Санкт-Петербург ҳам ҳастад, дар Великий Луки ҳам ҳастад. Инам хел. Погнали. Як комментарий хуб бинависем бародарҷоно. Ассалому алейкум ва rahmatullohi ва баракатуҳ. Бародаро, барои права алиш кардан замин права тоҷикӣ на урусӣ на российский. Мо айни ҳол дар шаҳри Краснодар қарор дорем. Бачаҳо алҳамдулилла ина мо гирифтем праваи российскиро, ина бе пул бе ҳечи гирифтем. Якум ҳолатда дар аввал бояд чӯ кунем. Якум мера праваи тоҷикиро перевод мекунем. На перевод мекунем ва через нотариус ина хел мекунем. Перевод мекунем. Нотариусда давиратчӣ мекунем, завиратчӣ мекунем. Тамом. Баъд дуюм ҳолатда духтур меравад. Духтур мегзаред, духтур 6000 мешавад. Права бе 6000, бе се дигар чӣ бошад 6600 мешавад. Ина духтура гузаштанда. Снизам духтурда сниз дар кора. Тамом. Рост меои гаи агар Краснодарда бошед лизачай кина ба пространии 7 меган гаи атага аст ҷада. Ҳар дамида саҳар қади меои талон мегирӣ. Тамом, талонро гирифти 2000 госпошин меспорӣ. Правата байни як 20 минута 25 минута мегирӣ. Алҳамдулилла агар прават фаршивӣ набоша, прават оригинал боша, алҳамдулилла ина праваро гирифтем. Байни ним соата мегирӣ. Бачаҳо ина яка дига ҳам гирифтак. Ҳамаи категорияша перевод кардан доданд бе пул бе ҳечи. Кадоме ки кешаки 250,000 ё 180,000 правада гирифтан барои категорияҳо, хай ҳамдарди моро қабул кунанд. Ана видеоро тамошо кардед бародарҷоно. Ягон ҷои қииниш нест, ина мардако гирифтан. Кадомеш ду категория дост, ду категория алиш камета экзамен мегиранд бародарҷоно. На вождение, на теория, на ҳечи. Фақат госпошин меспоред 2000, 3000 да медкомиссия мекунӣ ё 2000 да медкомиссия мекунӣ. Ана праваи тоҷикита перевод мекунӣ нотариально биёрӣ метӣ тамом бародарҷон. Ҳамун мисол бигем ҷои истиқомат Ростов боша, дар Ростов алиш мекунанд. Ҷои истиқомат Москва боша, Москва. Гаи ҳам дар обращаться мекунӣ. Алиш кам метавонанд. Ягон ҷои чиш нест. Ана бароқа ҳозир сари вақт дар бира биги ягон қонун дига набромай паҳдорест ки алиш карданаш мумкин аст. Ана одамое ки гражданин Россия ана права тоҷикӣ надори, праваи российский гирифтан хеле қиин аст. Ана ту метавонӣ Тоҷикистон бирай срочно праваи тоҷикӣ биги биё. Праваи тоҷикӣ дар Тоҷикистон где-то ҳами 4000-5000 сомон дар категория Б, С мезанад метавонад 6000 сомон. 6000 сомон худаш где-то 40000 мешавад. 40000 русӣ не 50000 русӣ мешавад. Итда фоида ҳам бетсера меои ҷада гирим алиш мекунӣ. Барои ки ҷа ҳоз зарвори қимат аст. Бо экзамен спорда наметавонем қиин ай тарафш аст. Ҳар як комментарий хуб бинависед, дар ҳақ мо догу бошед, боқи дар паноҳи Аллоҳ.